бошгоҳи футболи истиқлоли шаҳри душанбе 3 давр қабл аз хотимаи чемпионати кишвар миёни дастаҳои лигаи олӣ унвони қаҳрамониро ба даст овард. душанбегиҳо дар даври 16-уми лигаи олӣ дар сафар бо тими хатлон нерӯ санҷиданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи пахтакори бохтар сурат гирифта бо натиҷаи мусовии 1-1 хотима ёфт. ҳисобро дар дақиқаҳои иловагии қисми аввали бозӣ Рустам Соиров боз намуд. дар дақиқаи 47-уми дидор Караматулло Саидов аз зарбаи ҷаримавии 11 метра таносубро барқарор сохт. истиқлол бо шарофати ин мусовӣ маротибаи нуҳум дар тӯли тарихи хеш барандаи нишонҳои тиллои чемпионати Тоҷикистон гардид. пеш аз ҳама мехостам ки дастаи меҳмонро истиқлоли шаҳри душанберо бо ғалабаи навбатӣ бо медалҳои тиллои чемпионат табрик кунам ва баъд аз он бояд амира қайд кард ки дар имрӯза бозӣ мо ду хел бозӣ дидем. қисми аввали бозӣ фикр мекардам ки бозӣ баробар гузашт, қувваҳо баробар буданд, фақат як хатои дағале ки дарвозабони мо содир кард, соҳиби меҳмонон гол ба самар оварданд ва қисми дуюми бозӣ фикр мекардам камтар аз ҷиҳати ҷисмонӣ бозингарони мо мавқеашонро бой доданд. маълум буд ки дастаи ҳариф аз ҷиҳати ҷисмонӣ ками пурзур буд ва дар дақиқаҳои аввали бозиро дуранг кардем ва хостем ки ҳамин ҳисобон дурангам агар тамом шуд фикр мекунем барои мо натиҷаи хуб аст ва ҳаракат кардем ки дар хати мудофиаро пурзур кунем ва фикр мекунам ки натиҷа дод. ба ҳар ҳол як хол аз дастаи истиқлол гирифтан барои мо натиҷаи хуб аст. дар бозии дигари даври мазкур дастаи куктоши ноҳияи рӯдакӣ дар сафар бошгоҳи Хуҷандро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. ҳисобро дар дақиқаи 37-ум Тоҳир Малодустов боз намуд. дар дақиқаи 49-уми нимаи дуюми бозӣ легионери камерунии бошгоҳи куктош Мбеке Сиебатчеу Диеудони ба задани голи ҷавобӣ даст ёфт. дар дақиқаи 56-уми вохӯрӣ бошад Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа аз зарбаи ҷаримавии 11 метра голи ғалабаоварро вориди дарвозаи ҳарифон намуд. баргузории бозиҳои даври навбатии чемпионати Тоҷикистон рӯзҳои 26-27 сентябр дар назар аст. дар доираи даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ Файзканди ноҳияи Восе ва дастаи Душанбе 83 пойтахт дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб майдондорӣ карданд. бояд гуфт ки ҳар ду даста дар нимаи ҷадвали мусобиқот қарор дошта барои беҳтар намудани мавқеи худ дар миёни дастаҳои лигаи олӣ майдондорӣ карданд. вохӯрии имрӯза бошад барои дастаи Душанбе 83 бо барор оғоз гардид ва дар дақиқаи 15-уми қисмати аввали бозӣ легионери дастаи меҳмонон Люк Менҷана тавонист ки аз зарбаи стандартӣ як гол ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуд. дастаи худро бо ҳисоби 1-0 ба пеш барорад. дар дақиқаи 72-уми бозӣ меҳмонон дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ доданд ки довари марказӣ Саёҷон Зайниддинов ба дарвозаи рақиб зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро нимҳимоятгари тими миллии Тоҷикистон аз дастаи Файзканд Шарафҷон Солиҳов ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро баробар намуд. дар идомаи бозӣ низ дастаҳо барои тағйир додани ҳисоби бозӣ кӯшиш ба харҷ медоданд, вале дидори мазкур мусовии 1-1 ба анҷом расида ҳар ду даста соҳиби як имтиёзӣ гардиданд.